Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки шаби 29 ба 30 августи соли ҷорӣ 3 нафар аъзои ташкилоти байналмилалии террористӣ бо мақсади анҷом додани амалҳои террористӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатӣ хатти сарҳади Афғонистону Тоҷикистонро дар минтақаи Кеврони ноҳияи Дарвоз ба таври ғайриқонунӣ вайрон намуданд. Далели мазкур сари вақт аз тарафи органҳои Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ошкор гардида, гурӯҳи махсуси амалиёти зидди террористӣ ба ҷои ҳодиса сафарбар гардид. Қаламрави масири ҳаракати террористон дар минтақаи назди сарҳади иҳота ва зери назорат гирифта шуд. Субҳи 5 сентябри соли ҷорӣ дар лаҳзаи мувофиқ дастаи зидди террористии амниятӣ ҳалқаи иҳотавиро дар макони будубоши террористон маҳдуд сохта, аз аъзоёни гурӯҳи террористӣ талаб намуд, ки таслим шаванд. Террористон ба амри кормандони мақомоти амният итоат накарда, аз тамоми намуди силоҳи дар ихтиёр доштаашон оташ кушоданд. Дар натиҷаи амалиёти ҷангӣ 3 нафар аъзоёни гурӯҳи террористии саропо мусаллаҳ безарар гардонида шуданд. Маълум карда шуд, ки дар баробари силоҳҳои дар ихтиёри террористон қарор дошта, қаблан аз ҳудуди кишвари ҳамсоя миқдори ҳаҷман калони аслиҳа, лавозимоти ҷангӣ, маводи тарканда, воситаҳои алоқа барои таъмини террористон интиқол ва дар пинҳонгоҳ ҷой карда шуданд. ҳамчунин дар ҷои ҳодиса ва аз пинҳонгоҳи махфӣ миқдори ҳаҷман зиёди силоҳи муосири оташфишони истеҳсоли хориҷӣ, садохомӯшкунакҳо, маводи таркандаи иқтидори тахрибияш махсусан калон, норинҷакҳои ҷангӣ, теъдоди ҳангуфти тирҳои қудрашон гуногун, таҷҳизоти идоракунандаи механикӣ ва электронии фосилавии маводи тарканда, микросхема ва ноқилҳои таҳрикдиҳандаи таркиш, капсул детонаторҳо, нишонгирҳо, асбоби лазерӣ, дурбинҳои шаббин ва оддӣ, воситаҳои муосири алоқаи маҳворавӣ, телефонҳои мобилӣ ва мухобира, маблағ бо асъори хориҷӣ, харитаҳои маҳал, дастурамал оид ба ҳадафҳо, тарзи омодасозӣ ва истифодаи маводҳои тарканда, маводи ташвиқотӣ, тарғиботии ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ, таҷҳизоти тиббӣ ва доруворӣ дарёфт ва мусодира карда шуданд. дар натиҷаи таҳқиқ озмоиши маводу ҳуҷҷатҳои мусодирашуда ва ҷасади террористон муайян гардид, ки онҳо аъзоёни зерини ташкилоти террористии ҷамоати Ансуруллоҳ мебошанд. Бобоҷонов Зариф Маҳмуҷонович бо лақаби Усмон, зодаи ҷамоати деҳоти Кулканди шаҳри Исфара, яке аз саркардагони ташкилоти террористии ҷамоати Ансуруллоҳ. Баҳодуров Фарҳод Башарович, лақабаш Абу Мусъаб, зодаи деҳаи Шербегиёни ҷамоати деҳоти Сафедчашмаи ноҳияи Нуробод. Қосимов Аҳтам Султонович, лақабаш Убайда, зодаи шаҳри Кӯлоб. Бояд қайд намуд, ки нисбат ба аъзоёни гурӯҳи террористии мазкур қаблан бо моддаи 401 эзоҳи 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб ва иштироки ғайриқонунии шаҳрвандони Тоҷикистон ва шахсони бешаҳрванд дар воҳиди мусаллаҳ, задухӯрди мусаллаҳона ё амалиёти ҷангӣ дар қаламрави дигар давлатҳо парванда оғоз гардида, номбурдагон дар ҷустуҷӯ қарор доштанд. талоши аъзоёни ташкилоти террористии ҷамоати Ансуруллоҳ ҷиҳати ноором сохтани вазъият дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал нест. қаблан 26 апрели соли ҷорӣ 2 нафар аъзои ин ташкилот бо мақсади анҷом додани актҳои террористӣ хатти сарҳади давлатии Тоҷикистону Афғонистонро дар мавзеи дашти Язғуломи ноҳияи Ванҷ ба таври ғайриқонунӣ рахна карда ба хоки Тоҷикистон ворид гардида буданд. дар натиҷаи гузаронидани амалиёти зидди террористӣ ҳар ду террорист безарар карда шуданд. таҳлил ва арзёбии далелҳои мӯътамад нишон медиҳад, ки ин амалиётҳои террористӣ аз ҷониби хадамоти махсус мақсаднок таҳрезӣ шуданд. гурӯҳҳои террористии мазкур таҳти роҳнамоии чунин сохтор омодагии ҷангӣ диданд. бо силоҳу муҳимот, маводи тарканда таъмин ва ҳамчунон маблағгузорӣ гардиданд. аз рӯи ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, чорабиниҳои фаври ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ идома доранд.